шерзод барои нав кардани дандонҳояш металли циркони интихоб кардааст. як нав металли гаронарзише ки ҳоло аксаран барои дандон онро бартарӣ медиҳанд. ӯ мегӯяд дандонҳои табиии худаш дигар дармон нашуданд ва 4 соли пеш ба ҷои онҳо дандонҳои сунъӣ гузошт. ҳоло мехоҳад мисли дигар ҷавонон дандонҳои сафеду зебо гузорад ки чанд соли охир мӯд шудаанд. Фарфар. ҳозир чӣ мехоҳед кардан? Ҳозир циркон. барои чӣ? Сифатиш баландтар. Хушрӯ ҳам намудаш. шумо ҳам барои зебогӣ мекунед, ҳам барои зебогӣ мекунед ё барои ин ки дандонотон аллакай безеб шудасту ё? Ну, бигем ки бештар барои качествои хушрӯш ки гарантия дорад. Ба ӯ ман маъқул аст, ба ҳам зебо. замона дигараш ҳозир пешравӣ тилло ҳисоби зебе ки мардум ки тилло дӯст медоштанд пеш тилло мекарданд. ҳозир бо замонае ки пеша ба тараққиёт ҳамин ҳозир ба ҳамин замонаи мо ҳамин циркон мегӯям, ҳамин циркон мекунанд. дандонҳои садафу цирконе ки ба дандонҳои табиии инсон монанд аст, миёни сокинон аз ҷумла ҷавонон дар Тоҷикистон маъмул мешавад. ҳарчанд омори расмии чунин навъи дандонҳо маълум нест, вале пизишкон мегӯянд ки талабгорони чунин металли гаронарзиш зиёд аст. блогерои зиёд ки дар сомонаҳо мебинем, онҳо мехоҳанд дандонашон сафед шавад ва ҳамин тенденсия ҳозир беҳад пешрафтагӣ аст. винир мегӯянд инро, махсус аз материалҳои пресс-керамика карда мешавад. бисёр мекунем, дандонои солима ара мекунем ва дандонои сунъӣ мечаспонем ки ба дандони худи табиӣ одам наздик аст. ба дандон умуман зарар намерасонад, аммо рангашро беҳад сафедӣ зебо мекунад. дандонҳои сафеду зебо дар ҳоле мӯд мешаванд ки чанд соли пеш дандони тилло ҳамчунин талабгорони зиёд дошт. аммо дигар дандонҳои тиллову ҷилодори сокинон дар хиёбонҳо ба назар намерасад. худи дандонпизишкон ҳам мегӯянд дигар мизоҷони дандони тилло надоранд. ин яке аз нишонаҳои боигарӣ буд ё ин ки чӣ буд намедонам, аммо ин корҳо хато буд ҳамон вақт. ин дандонҳое ки монда буданд ҳамон солҳо ҳозир ҳамашро мо иваз мекунем, дандонои нағз мемонем, дандонои сафед мемонем. мақсад инқадар конструксия хуб набуд. дандони солима гирифта ара карда барои фасоними хушрӯгӣ мекардан, дандонои ара мекардан, дандони солима. солҳои 2010-12 бошад дар шаҳр тилло аллакай аз мода рафт, ҳеч ки намекард ин кора дигар. шояд дар районҳои дурдаст ягон кас мекарду, аммо дар шаҳр ҳеч кас бо ин кор машғул набуд. ҳозир одамо зиёдтар тарафдори он ҳастанд ки дандон чӣ қадар табиӣ тобад, ҳам қадар хубтар. ин дандонпизишк машварат медиҳад ки беҳтар аст сокинон дандонҳои табиии худро эҳтиёт кунанд то ниёз ба сунъӣ кардани онҳо намонад. ҳоло як донаи дандони садафу циркони вобаста ба сифат аз 50 то 100 доллари амрикоӣ қимат доранд. ин нарх барои ҳар нафар дастрас нест. аз ин хотир гурӯҳе ҳам вобаста ба вазъи молияшон мехоҳанд дандонҳои арзони пластикии сафед монанд ки аз 80 то 150 сомонӣ қимат дорад. тақрибан 20 соли пеш насби дандони тилло дар Тоҷикистон зиёд буд. мӯд шуда буд ки аксари духтарон қабл аз издивоҷ ҳатто дандонҳои солими худро канда ба ҷояшон дандонҳои тилло мегузоштанд. ҳоло насли он замон бо гузашти вақт интихоби дандони тиллоро ҳавасе беш намедонанд. кам мондага. тамоман ҳозир кам мондага. ранг пешина ворин чи нест, завқманд нестанд одамон. баъд ҳамин пештара ҳама метонист дандони тилло карда. киҳо мекардан бештар? касе ҳавас мекард мемонд. ҳамаи зураш мерасид? хай маҷбур буд шудам. авоша очашаш маҷбур мекард мемонданд духтарҳо. ин барои хушрӯгӣ нею маҷбур шуда будем. он вақт ҳам хеле сафед ками кам одамо мемонданд. лекин доштам баъд гирифта сафед кардем. ба саломатӣ камтар фоида дорад мегӯянд. ҳоло баръакс соҳибони дандонҳои тилло нафарони дорову замонавӣ дониста намешаванд. ивази дандони тилло пас аз як интиқоди президент шурӯъ шуд. пас аз ин ниҳодҳои давлатӣ ба кормандонашон таъкид мекарданд ки дигар дандони тилло надошта бошанд. дандонпизишкон мегӯянд солҳои охир сокинон дандонҳои табиии худро эҳтиёт мекунанд ва ҳадди имкон мехоҳанд дандонҳои сунъияшон ҳам аз дандонҳои табиӣ фарқ накунад.